имрӯз поёни расмии бузургтарин даврони таърихи варзиш аст. Португалия аз Испания шикаст хӯрда аз ҷоми ҷаҳон берун шуд. Ин ҳуштаки охирин танҳо як чизро ифода мекунад: Криштиану Роналду дигар ҳеҷ гоҳ дар майдон дар доираи ҷоми ҷаҳонӣ намебарояд. Эҳтимол ӯ карьераашро ба поён мерасонад, бе он ки муҳимтарин ҷоми сайёраро болои сараш бардорад. Футбол гоҳо нисбат ба нобиғаҳои асосии худ бениҳоят бераҳм аст, аммо бузургии воқеӣ бо медалҳо ва ҷоми тилло чен карда намешавад. Роналду бе ҷоми ҷаҳонӣ меравад, аммо вай дар муҳимтарин чиз, дар қалби миллиардҳо одамон мағлуб нашуда мемонад. Инсоне ки худашро тавассути меҳнати ҷонкоҳ ва интизоми оҳанин сохт. Ӯ ин ҷомро нагирифт, аммо қалби моро то абад гирифт. Барои бисёре аз мо имрӯз футбол воқеан ба поён расид. Криштиану бо тамоми ҷаҳон нишон дод, ки як роҳбари мутлақ бояд чӣ гуна бошад. Касе ки омода аст то сонияи охирин заҳмат кашад. Ӯ 41 сола аст, аммо идома дод. Барои шумо Криштиану Роналду чӣ маъно дорад? Фикри худро дар комментария нависед ва биёед ин афсонаро сазовор гусел кунем. Барои дидани чунин наворҳо ҳатман ба саҳифаи мо обуна шавед.